ҳамада салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. дар ин рӯза навор якчанд мошинои фурӯшӣ ва хона дорем. Навора бо диққат охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед бародаро. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ё хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехосташон хабардор шаванд, бародаро шуморо метавонед дар комментария нависен ва мо бошад дар навори оянда кӯшиш мекунем ки пешкаши шумо кунем. дастгирии моро фаромӯш намекунем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 136 сомонӣ тоҷикӣ. рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. якум мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti соли барориш 2006 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш ягон камбудӣ надора. фақат гуфтаи ҳуҷҷатҳош тамом шудагия фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархша боша гуфтаистай 25000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 183000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони дуюм. Daewoo Lanos соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш бошад сурх, объём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ бародаро, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфта ягон камбудӣ надора, фақат аёдшот снимат кадагия. фавран фурӯхта мешавад. мошин гуфта қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтаистай бародаро 10000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 73000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. харидори аниқ боша гуфта савдо карда мешавад. мегзарем ба эълони сеюм. ВАЗ 2112 соли барориш 2006 дар кузуфи хетчбек, рангаш бошад сиёҳ, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфтаи соҳибаш фавран фурӯхта мешавад ва маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтаистай 20000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 146000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони чорум бародаро. як хонаи фурӯшӣ дорем. хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Данғара. хона дорои шароити замонавия бародаро, гуфтаем об, свет, аловхона, ҳезмхона ва оғил дора. ҳуҷҷатош гуфтаи 100% фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтаистай бародаро 127000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 932000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби хона дарёфт кунед. харидори аниқ боша мегӯяд бародар, савдо кардан мешавад. иморам дорад ҳамин рақамҳо. мегзарем ба эълони панҷум. ВАЗ 2109 соли барориш 1995 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша сурх, объём мотор боша 0.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 1 сола ҳуҷҷат дора. номери нав гирифтагӣ меша, гуфтай ҳамаш қоидавия, ягон камбудӣ надора. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша боша гуфтаистай бародаро 8000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 58000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони шашум. ГАЗ 53 фурӯшӣ соли барориш 1985 қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфтай камрасходай. харидори аниқ боша, гуфтай бо арзонам мешавад, алишам мешавад, вариантҳо боша. марҳамат гуфтай нархша боша гуфтаистай 14000 сомонӣ тоҷикӣ бародаро, ки бо рубли русӣ мешавад 102000 рубл. марҳамат касе дар корай, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи бародар дарёфт кунед.
мегзарем ба эълони ҳафтум. Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, авиё мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин гуфтай бародаро, ягон камбудӣ надорад мошин, газ дорад, моторш гуфтай простоя, ҳуҷҷатош то охири сола ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. Мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша бошад гуфтааст 28500 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 29000 рубл. харидор яъне бошад савдо карда мешавад. марҳамат бародаро, шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони ҳаштум. Mercedes Benz K-Class соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш бошад сиёҳ, авиё мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад, сум дар корай, арзонам мешавад гуфтай. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, нарша бошад гуфтааст бародаро 32000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 235000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони наҳум. BMW 5 серия S соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш бошад коричневый, авиё мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша бошад гуфтааст 25000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 183000 рубл. гуфтай арзон намешавад. шахсони харидор фақат занг занед. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аи бародар дарёфт кунед. мегзарем ба эълони даҳум. Opel Astra F соли барориш 1995 дар кузуфи универсал, рангаш бошад сиёҳ, авиё мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад гуфтай, як дастгаштагиай, мотор, коробка ходовоиш 100%, моторш 1.6 простоя, акклиматори нав дорад, дискаи рамашка задагиай, харидори конкрет набошад гуфтай камтарак арзон мешавад. мошин бошад бародаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша бошад гуфтааст 26000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 190000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 11. Daewoo Matiz соли барориш 2002 дар кузуфи хэтчбек, авиё мотор бошад 1D, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин гуфтай бениҳоят нағзай, ходовои моторш 100%, техасмоторша нав кардагӣ гуфтай 4 баллони нав дорад. мошин ягон камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Конибодон, нарша бошад гуфтааст 24000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 176000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони 12. ВАЗ 2110 соли барориш 2006 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристӣ, авиё мотор бошад 1.7, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин 100% гуфта ягон проблема надорад. солиш 2006, газ бензин най, радной краскаи хишай, задагӣ пусидагӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша бошад гуфтааст 18000 сомонӣ тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 132000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дастгирии моро фаромӯш намекунед. мо ду се рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем ва навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. то навори оянда, худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. хайр.